Акай Унал, ба ман мебуд ҳуюд мекардам ба худо. Шавкат, кани инҷо биё. Биё, биё. Биё кушониро. Е васвасам наку ба худо. Шавкат, кушо мегӯям. Як одами калони ранги кӯдако рафтор мекунӣ. Акай Унал, калити ира ман надорум ба худо. Биши ҳамҷо охи ҷот созай. Тамом, Шавкат, тамом. Биё як гап мегӯям. Ҳа? Лаънатӣ. Парод бизанам, парод бизанам, бушидота. Қиз, гум шав, кани ҷот бигзар, тез ҷот бигзар. Ҳаромии лаънатӣ, ин болиште ки дар даст дорӣ ба ту мехӯронам. Унал, тез ба ҷоят гузар, гузар. Ҳурматат кардам, ай худ рафти Унал. ҳоли ба ҳам таксарӣ мезанамуд ҳайвон. Бону ҷон, мис Бону, ҳамроҳи ман рақс мекунӣ, асалакам? Кани инҷо биё, бешараф. Э Шавкат, ба ту гуфтам ба сараш зан, аз ӯ шавад хобам намебарад. Ман бо ту ҳамин хел мерақсам ки ҳозир мебинӣ. Рақс бо марг. Мурдаи ҳар дуятонро аз ин хона мебароранд. Муаллимаҷон, биям сарма дар болои кифтат монам. Муаллима, инҷо биё. Биё ҷонакам, наздиктар биё, биё. Бонуҷон, хеле накун, нафасам мегирад. Чӣ кор мекунӣ? Бонуҷон. Комиссарам, шумо чӣ кор мекунед? Сар диҳед маро, комиссарам. Аз дасти шумо дигар комиссариям ҳам намондааст. Комиссариямро аз ман гирифтед, шумо ду хари абла. Карта келас, карта келас. Чӣ гап аста? Чӣ гап аст? Э, ба ту нагуфта будам ба сараш бизан, аз ӯ шавад. Ҳаминашро аман кунам, ё худоё. Бародарам, карта келас. Чӣ кор мекунӣ, Онал? Девона ҳастӣ магар? Наздик нашав, наздик нашав ки бародаратро мекушам. Корҳои беақлона накун, Онал. Қонунро медонӣ, беақлӣ накун. Нафаҳмидӣ ки одами қонунӣ ҳастам, бешараф. Наздик нашав ки гарданашро мешканам. Бин, хостаи ту ӯ нест, ман ҳастам. Раҳо кун ӯро, маро ба ҷои ӯ бигир. Майлаш бигир. Рав, калидҳоро биёр. Калидҳоро? Зуд рафта калидҳоро биёр мегӯям. Мекушам инро. Оналист, тамом, ту ором шав. Ором шав. Акай Унал, мара гӯш кун. Ба худо ман намехостум тура занҷирбанд кунам. Ҳамаш фикри анамуай. Мара сарти яка мара накиш ки ӯ бол беша. Харбачаи аҳмақ, одам фурӯширо хуб медонӣ. Мекушам охи. Тамом, Унал, ором шав. Калидҳоро меорам. Майлаш, ором бош. Те бача куҷо? Комиссар, сарти Зуд бош, зуд. Бародарат ҳозир мемирад. Зудтар бош, зудтар бош мегӯям. Е бурдубе, нафасо гирифт комиссар. Унал, тамом шуд. Ист. Оҳиста, оҳиста. Ин бӯй чи аст? Чӣ хел бӯя? Бӯй мӯй нест, ягон чиз ба машомат омад. Рост мега, ба худоя бӯ аст. Бешараф. Кани, кани инҷо биё, инҷо гузар. Нохта баро, калидҳоро бигир, хона бӯй гирифт. Ба худо калидҳоро дар ҳаётум дига намегирам. Ман уналда наздик намешам дига, тоба кардам. Чӣ шуд? Занҷир бисёр ғафс аст мегуфтӣ. Кам монда буд ки нафасат бигирад. Ба худо қариб мемурдам. Ту чаро ин қадар беақл ҳастӣ? Ба худо беақл нестам. Ин ҳайвон маро дар хом дастгир кард. Бо занҷир гулӯятро баста буд, мемурдӣ. Девона ҳастӣ ту? Э бача, хоб будум мегум, намефаҳмӣ гап. Хомӯш! Хоб будам, хоб будам мегӯяд. Беақл. Ба он ҷо гузар, бо диққат хоб кун. Э бародар, ман дар инҷа хоб намекунам. Ҳамроҳи ту дар он хона хоб мекунам. Э кали гузар, бадан мехобидааст. Э кела нако. Э ҳар куҷое ки хоб мекунӣ хомӯш бош. Э кела, аз тарафи ман дастак назан. Ҳозир ман бари ту мерам, хоб мерам. Худаш дар он хона хоб мераву маро дар пеш саго хоб мекунад. Ба худо мегазидам, чилу колу мекардам. Ба худ бо саг хоб равям. Бародар, ман меравам. Ту чӣ кор мекунӣ? Бародар, ай эҳтиёт кун ки мегазад ба худо. Афтиира бинохӣ. Рафта обозӣ кунам ки бӯи саг гирифтам. Баъд рафта барои ошхона ягон чӣ харида меёрам. Шуд, тамом, рав. Эҳтиёт кун ки нагазад, майла? Майлаш, рав. Гӯша.